Assalomu alaykum barodaroq, xushomton bakınıyorum. Marhamat yakti like zinton подписаться фромош нукутон barodaroq. Kvartiri фурӯшӣ дар шаҳраки Шӯроб. Чорхонаga barodaroq. Бенитон бемалол. Доми 28 квартири 18 ошиёна barodaroq. Marhamat тохша тамошо кутон ҳамаша ман фаҳмонам. Barodaroq мани туалеташ. Ҳоҷатхона. Якти стоп кар, якти лайка монтон barodaroq, ҳамин одама коршон иҷро шавад. Мана barodaroq. Зин дарашам кушоим. Дараш barodaroq мин душевой. Ҳамон памон хел капуко. Марҳамат тамошо кунтон. Нархши гӯйтон сразу кутон, нарха 120,000 сом арзон мешад barodaroq. Номер телефон экрананда ҳай, ҳам ватсапшон ҳам аяминанда. Телефон кутон қитшон гам 120,000 сом арзон мешад бо barodaroq. Мани якум комнаташ barodaroq. Ремонт. Ремонташо наскаре караги. бо ягон хел саволотон бошад, албатта barodaroq, ҳамин одамо пур телефон кунтон, ҳамаша мефаҳмонанд чизе гапу чизе кор. Аммо ҳеч чи намбарад, гапи қимату арзони хе гапи нагойтон. Омда савдо кунтон, бо арзон мешад, бо мегиритон, ин қимат мебаранд. 120,000 сом гуфти ин гуфташон barodaroq. барои ҳамин телефон кутам, маслиҳат кутон, дар кавша мегиртон. мани дуюмаш barodaroq, худофат. ин фақат дар дасти шумо якти лайк мезанитон. стоп кар, подписаться фаромӯш накунтон, шуд бародарҷоно. шумо ҳамин барабад халос. ин дар шаҳраки Шӯроб, як бор дига мегӯям. Дом 28, квартира 18, сеюм ошиёна. ремонтош нақс кардаги дар нои квартира. асали обаш нест, вай гуфт ҳама оби лучинский бурдаги унҷа. Ба ман рафта ба чишми худам дидам, беринои ҳама ҷо оби лучинский. Ман дар нашбори чи намедонам, ман беринои тамоми ҷошо оби лучинский бурдаги barodaroq. хай медонистга медонам, намедонистга бо ман намедонам. ин мени ин квартира ман ба чишмам дидагим не, лекин квартираҳои дига ҷоҳошо ман рафта дидам. ин квартира хай як шиносумо партофтам сёмкаша. барои ҳамин камтар некачествени barodaroq, узри зиёд. ин комнати сеюмаш barodaroq. ҳамин дастгирӣ кунтон barodaroq, аз шумо ҳеч чи намбарвад. як одами мисол тоҷикистони худотона ё исфарига худотона мисол дастгирӣ мекунтон. якта лайк аз шумо ҳеч чи намбаравад. хай як хелаба намефорам, як хелаба мефорам. барои ҳамин якта дастгирӣ аз шумо чи не. мана ҳамаша чорумаш barodaroq. агар касоне ки barodaroq расиянда ҳаян тамошо кард наметавонанд, ман бигӯям, ман ҳамту видеошо ватсапа мефартом. наметавонам ман barodaroq. Ки гӯяд ки ман видеои дида нашудост ютубандиё. ман партоид гӯяд, ман мефартом barodaroq албатта. барои дастгириётон barodaroq якҷаҳон ташаккур. ҳамин ҳама вақт мо дастгирӣ шумонанда. миннатдор. подписаться фаромӯш накунтон barodaroq. худотон эҳтиёт кутон, мусофирангиҳо ҳамотон барори кор. ана barodaroq бо